Салом алейкум бародаро, конкурси машиники дуюм сезонаш сар шид. Ина булдозер, 1 миллион билет. Да лайк монда камен бинавис. Агар рӯзи финал таъмира бириди шербача, мо ирадатӣ наметем. Просто мерем фундаментои хонатона бепл меканем, туалет дошта бошен, туалетотона меканем. Агар машиникора бояд метид кунен, 10 та қаври дига барои ҳамора бепл меканем. Оу ана биёву багӣ 15 та бел, 15 та лапотка барои хокпартои дар болои қавршон бепл падарка. барои коро чикор мекунӣ? Пӯшокҳои кори таранги ман мепӯшиву рӯзи финал меоӣ. нархи билет 50 дирам, рақамо дастери набуд. Харкала ма чӣ гуфтанӣ? Ме харкала мезанма да якиба чизи гӯштира нафас суд мегира бас ки акурат пакурат абу ҳамамо я шармандаем айдаста инам хеле корои шуморо рӯҳу рост дар байни мардум ганда када ягон милиса мекард ягон вазифа медод инами блогероай ко завоношона мебиридам очай дурогуро обара завони блогерора медаронам ҳеҷура девонаи ҳечи када наметонӣ ира хомӯш накӣ гирда пушти гӯспанди худо бизанам тарт мекунӣ то таво тарсончики ки напримур катуна чахчах када наметонӣ публично мебарои бахшиш мепурсӣ гарани мода шудагиян тренд шудагия разбор кардан дар интернет пеш чӣ хебадони ҳамон кас да гап дори занг мезанӣ меги ту чӣ кардасти неким доктор молодец гуҷои да хай пастаи доктор амусада мана гарани интересия шумо чӣ фикр доред нашуд ами ситуация родной ман амило кунуштарам мегум падар рачивои беномусаи хонагии юкати чӣ зиндагӣ мекунам пати арумхӯра ира ҳам гӯйданус қарзай ҳам фарзай машини ки ҳарлум билам меса мардума ба я ислом даъват мекунам бо меса ба я ба ҳарумхӯрӣ даъват мекунам ман я нафаҳмидам родной ту да ҳамин блогерӣ нагуфту бира ҳамин катай душанбенка сити мақсад я душанбенка родной камаз кӯз надорам мера да ҳамун кӯз меси родной кори ту ҳамин аёқи падари беномус бас кам. Салом алейкум бародарон, яка ғолиби конкурси мо шид. Мақсад мега на рум биёя, на овозон биёя. Салом алейкум акаҷон, соҳи саломатит хуб, корборот хуб. Бародаро баъд бахшиши зиёд ай якам бахшиш мепурсем. Аммо рӯзе ки прамо эфир гузаронда савдем свето амурдак мегабайтомон ам буд шид. Ака чанд билет дошти? Я билет дошти ака. Ина бародаро ба я билет 3 та приз моназад. Фақат ами ака мебира ами гивои мора. Зинда боши акаҷон. Хайна мошина какоз мебари қатина булдозери уна тропик бода қишлоғам хушомадед мекунанд мардума чӣ гуфтани мардуми ғариб ки қадар дастгирӣ чӣ мекунанд чӣ гуфтани и ака мега бародаро бо билет бигиранд ман фақат ҳамин бозиёшон абаридам бигирам дар ҳақтон дуо кардестай хай ами айшоти шумо соҳи биям ачиши зинда сарбаланд боши акаҷон номеро дар зери комментария и акара метонед табрик кунем бародаро худо нигҳабон ҳамамо я шармандаем айдаста инам хеле корои шуморо рӯҳу рост дар байни мардум ганда када ягон милиса мекард ягон вазифа медод инами блогероай ко завоношона мебиридам очай дурогуро обара завони блогерора медаронам ҳеҷура девонаи ҳечи када наметонӣ ира хомӯш накӣ гирда пушти гӯспанди худо бизанам тарт мекунӣ то таво тарсончики ки напримур катуна чахчах када наметонӣ публично мебарои бахшиш мепурсӣ гарани мода шудагиян тренд шудагия разбор кардан дар интернет пеш чӣ хебадони ҳамон кас да гап дори занг мезанӣ меги ту чӣ кардасти неким доктор молодец гуҷои да хай пастаи доктор амусада мана гарани интересия шумо чӣ фикр доред нашуд ами ситуация یک خیلی خوب کردی چون هم اصلا به ناخری اول ناخری تماشا میکنم بعد اون جنگل با ناخری مکامود با ناخری دارد میکشون мана шотина кунтигл чӣ гуфтанӣ ме кунтигл ма ку дар гардани ғавси ту мегум абоси пабоси ин ҳамхе миём москва кун ҳамхе дарам сари керм ҳамхел мекашимад фаҳмидӣ фаси кунуд меброя абоси ба сари керм абоси мегумад миём москва да дар гардани ғавсат ку чӯчак метон хе дабинид мегум